бо гузашти 3 рӯз аз ҳодисаҳои хунин дар марз бо қирғизистон бархе аз истифодабарандагони тоҷики шабакаҳои иҷтимоӣ пешниҳод доранд ки барои гиромидошти қурбониёни ҷониби Тоҷикистон рӯзи мотами миллӣ эълон карда шавад. аз ҷумла Сайҷафар Усмонзода раиси ҳизби демократии Тоҷикистон бо нашри як изҳорот хостори эълон шудани 20 сентябр рӯзи мотами миллӣ шудааст. ҳар як сарбози ва ё ки шаҳрванде ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ ва иқомат мекунад албатта дар зери ҳимояи конститутсия сарқонунии ҷумҳурии Тоҷикистон аст, зиндагӣ ва кору фаъолият мекунад ва ин нафарҳо аз ҳуҷуми аҳадшикаронаи сохторҳои қудратии қирғиз ҷон доданд. яъне ин нафарҳо дарак надоштанд ки аз тарафи қирғиз ба мо ҳамла мешавад. чун дар ин ҳолат аст бояд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 20 рӯзи мотами миллӣ эълон кунад, зеро ки мо бояд нисбати гузаштагон нисбати эҳтироми рӯҳи онҳо бояд як назари як эҳтироми хосе бояд дошта бошем. вале ин ақида низ садо медиҳад ки эълони мотам аломати заъф хоҳад буд ва шояд ба ин сабаб мақомот онро қабул надоранд. бархе дигар пешниҳод доранд ки бояд дар сатҳи болои ҳукумат ба ҳар хонаводаи қурбониёни даргирии ахир дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон изҳори таслият карда шавад. ба қавли онҳо дар сурати таваҷҷӯҳи хос зоҳир накардан ба қурбоншудагони даргирии марзӣ хонаводаҳои қурбониён ва ҳамчунин ҷавононро дилсард мекунад. шумо масъулини кишвар ҳастед. агар онҳо кушта шуданд шумо ҳам масъул ҳастед. дар баробари он ки қирғизҳои мутаҷовиз ба хоки мо ҳуҷум карданд, шумо ҳам ҳамчун сарони ин кишвар масъули зиндагии шаҳрвандони Тоҷикистон ҳастед. вақте ки онҳо мемуранд ба таври оммавӣ кушта мешаванд, ҳатман ки бояд изҳори таслият бикунанд ва ё рӯзи мотами эълон бишад, то ки шаҳрвандони зиндамондаи Тоҷикистон бубинанд ки онҳо дар назди ҳукуматшон қадре доранд ва арзише доранд. Тоҷикистон дар ҳодисаҳои гузаштаи пурқурбонии марзӣ бо Қирғизистон низ ба хотири гиромидошти қурбониён рӯзи мотами миллӣ эълон накарда буд. дар Қирғизистон рӯзи 19 сентябр ба хотири кушташудагони ҳодисаҳои ахири марзӣ мотами миллӣ эълон шуд.